як зодаи тоҷикистон бо номи абдувалӣ аҳмадалӣ дар нашри навбатӣ ва 413-уми лотареяи Дубай Duty Free Millennium Millionaire барандаи ҷоизаи асосӣ $1 миллион шуд. қуръакашии ин нашри лотарея рӯзи 1 феврали соли 2023 дар терминали дуюми фурудгоҳи байналмилалии Дубай, бузургтарин фурудгоҳи Имороти Муттаҳидаи Араб доир шуд. хабари барандаи $1 миллион ҷоизаи асосии лотареяи ин фурудгоҳ шудани Абдувалӣ Аҳмадалӣ дар сомонаи расмии фурудгоҳи байналмилалии Дубай нашр шудааст. тӯли 2 ҳафта Абдувалӣ Аҳмадалӣ куҷоед гӯён ин шахсро ҷустуҷӯ мекарданд. билохира баъд аз 2 ҳафта, яъне имрӯз 15 феврал, Абдувалӣ Аҳмадалӣ пайдо шуда пули бурд кардаи худро ба даст овард, яъне гирифт. яъне ӯ $1 миллион худро гирифт. лотареяи фурудгоҳи Дубай, ки арзиши ҳар билеташ $1000 аст, аз соли 1999 ба ин тараф гузаронида мешавад. то имрӯз намояндагони 49 кишвар дар ин лотарея ҷоизаи асосӣ иборат аз $1 миллион бурдаанд, вале Абдувалӣ Аҳмадалӣ нахустин тоҷик аст, ки дар лотарея $1 миллион буридааст. ҳалолат бод, Абдувалӣ Аҳмадалӣ. пешравии ҳар як фарди тоҷик ин хушбахтии мо тоҷикон аст.